ин сохтмоне ки ҳозир дидестен ин сохтмони калонтарин таргови центри ҷумҳурии Тоҷикистон Mall of Tajikistan мебошад ки хонаи фурӯшии имрӯзаамон рӯ ба рӯи ҳамин сохтмон дар ҷойгир аст. Минтақаи беҳтарин, чунки баъд аз будшавии ин сохтмон нархи ҳама гуна хонаҳо дар ин минтақа боло меравад. Марҳамат дӯстони азиз, навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. хона дар тарафи хитои бозор ҷойгир мебошад. аз ин тараф мебелни роҳ ба сӯи текстил, аз ин тараф роҳ ба сӯи фурудгоҳ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ мебурем ба чорум ошшона. марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. планировкаи хонае мефаҳмонем. якум ҳуҷра ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, дуюм ҳуҷра, сеюму чорум ҳуҷра ва инҷо бошад кладовка. сехонагае чорхонага кардагианд бо масоҳати умумии 124 метри квадратӣ дар чорум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 12 ошшона иборат мебошад. хона бо таъмири нав таъмин аст. баъд аз таъмир дар ин хона оли ягон кас зиндаи кардагӣ нест. ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад ки ҳама хонаҳо ва ошхонаашам низ тёплий пол дорад. дар назди бино бошад дар худи ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҳам мактаб, ҳам садик ва инчунин дигар чизҳои даркориам ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. нархи хона 1,590,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.